ҳамдиёрон азиз, салом алайкум. имрӯз 13 апрели соли 2025 мебошад. Қарор дорем дар шаҳри Гулистон, ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, вилояти Суғд. Қарор дорем дар гармхонаи Акай Назар. Гармхонаи Акай Назар, салом алайкум. салом алайкум. Хуш омадед. Ба гурӯҳи Ангуру Бобо хуш омадед. пеш аз он ки шумо суханти ҳаман гап занам, гармхонаи Акай Назар гармхонаи сохти кӯҳна, яъне хитоӣ, заминро транше кандагӣ, анавай девори худи замин аст, девор нест. Баъд сутум задагию, манам халин рав партофтагӣ, ба тоҷик ба уруси шоферма мегӯянд ку партофтагию, ба ин хел сим кашидагӣ, ин тарафаш дар рӯи замин рафта хоб рафтагӣ, клёнка мекашанд, яъне ки лимон шинондагӣ, дар даруни гармхона анор шинондагӣ. Бед анор сар кунем ака, анор сар кунем. Шумо Акай Назар. салом алайкум устод. ин аноро яке аз навъҳои анори тоҷикӣ буда, дар минтақаҳои аслан ин анор дар ҳавзаҳои дарёи панҷ минтақаи ёл, ноҳияи Ванҷ, ус рафтаги Афғонистонда ин анор ба навъи тоҷикиаю ба ҳамунҷоҳора рафта ба номи анори қандаҳорӣ, русо кандагарский граната мегӯянд. ин бисёр навъи нағзи анорай. мо барои чӣ бори аввал ба фикрам дар ҷумҳурӣ мо шинондем, гармхонада то ҳоли чика анор шинондагӣ нест. ай сабаби он ки солҳои охир хунукӣ баланд омад, анора хунук зад, мо тасмим гирифтем ки чӣ тавре ки дидед лимон, як гармхонаи дига мо лимонам дорем. иҷа як рияд лимону хеле зебо мешавад. вақте мепазад лимон зард, анор сурх беҳтарин мешавад. ин як зебогирам фаро мегирад ҳами дарона. ин навъи анор хеле навъи нағз буда, то 2 кило вазн мегирад, дона надорад, анори бедона мегӯянд, калон калон мешавад. ира мо ай ҷануб, ай сарҳади ҷумҳурии Афғонистон дастрас кем. ин соли дуюми анорай. мо бо тариқи 270 ба 1.5 шинондем. метонем ира ба таври ороиш дием, метонем ай байнаш имсол яктаиша гирифта бо як гармхонаи дигада чикор кунем, шинонем. ин анор чӣ хеле ки қайд кем, бисёр анори нағзай. ҳоҷи мо қаламчаша кардем устод, қаламча кем бачаҳода тақсим мекунем камкам. Ана қаламчаш. қаламчаш аллакай баркардагия маълим. Вале қаламчаҳотон ҳамаш баркардаги аст. ина бичинем. барое ки замина нағз истифода барем, мо барои набероҳо дар ҳамин замине ки байни қаторҳои анорай кулфинай шинондем, бисёр навъи олӣ мебошад. иҷа биё ку бачам чанд качин. Кайн духтарҷон нишонте ман бинам. инаи кулфина биё бобо. Мана набера чошон клубника чинда ира шуде. барои набероҳора кардем, мечинанд, ҳаловат мебаранд. ку биё бачам. Кайн духтарҷон ҷеб. навъи хуби кулфинай. Чӣ ном дорад сортуш, намедонӣ? сортуш вай. фаромӯш кард, хайҷ гап не. Яъне ки анорои беҳтарин. аноро беҳтарина. Имсол мумкин бандад. якмай устод. Гулаш агар баъзе қапа? гулоша ин гулои наринан, гулои модина барш намешавад. вақти модина пайдо мешавад, нарина худаш меғалта. барои ҳамин имсол якм соли ҳосилчиша. ай сабаби он ки мо барои клубник, анору лимон навъҳои хуби вайёра метем, ғизоҳои нағз метем. аллакай оли берун да анор бар кардагӣ, гул кардагӣ не нав бар кардесай, дар он да аллакай ин анор гул кардай. ин оли гултиш давом меёвад. Чанд дона? 100-300 дона аст? не иҷа таги 200 дона аст. дона анорай. уҷа як рияди дига барои бордоркунӣ мо анори амрикоӣ шинондем ки инаш ба инаш вай шавад, сорти нағз пайдо мешавад. хай дар баробари ин мо як қатор таги 100 лимон дорем. хай лимон дар тоҷикистон як навъай, навъи мер мегӯянд ира. ин
солҳои дурогум накна 30 асри гузашта ин лимон ай тарафҳои вай омагӣ. Европа? Не Европа, не, ай Кавказ. Кавказ омадагӣ. Ай ҳамун сомагӣ. Ҳамун Европа. Имсол мебандад. Эй пори намо айҷа қариб як 500 кило зиёд гирифтем ай лимон. Ин ба ин тариқ мо ира Лимона чанд пули фурӯхтагӣ бидед? лимона хая ки насиб мумкина хела фурӯхтем устод. Фоида дидед? Фоида дидем, чӣ ба намебинӣ? Ҳамин одам ки як чиза шинон устод ира мо баргои зиёдиша мегирем барои он ки қуввати лимона мегида. Ин баргам дар тиби мо ай давраи сино барги лимона барои паст кардани фишори хун истифода мебаранд. Ина чой када мехира каси да дар кораи марҳамат мо ира намефурӯшем конечно. Баргои поён ша, баргои поёнӣ ки пайдо мешаванд. Яъне ки хомток мекунем гуфти хомток очхеле ки ангура мекунем. барои ҳамин хай айни ҳол ҳолати кор ҳамин лимон соли дуюм шай нашу намош хеле нағзай. ҳамин анорра ҳам устод мо баргое ки тарафи дарун меброянд мегирем анора. пештар мешинондан ҳамин чизора аҳамият намедоданд. калон мешид дарахтҳо гуфти тоҷико бемаънӣ мешид. не ки ҳозир ман худам дуромада ина як иҷа нишонтиём устод. нишон тиҳед. ҳамин наҳодҳое ки ай даруни анор медроянд ҳаминро мо мегирем. дар давраи ҷавонияш осон аст. ҷавониш осон аст, баъд осеб намебина. баъд чӯ шуд ба корқин мешавад. ира мо дарунша мегирем. наҳодҳои асосӣ ки мемона ира мо чикор мекунем? мемонем. не ки баъди ҳар як коркарде ки ҳамин коркард зидди стресс мегӯянд идам доруҳа як коркард кардам дар кор ки анор касал нашавад. дасти одамам иҷа ҳавоам чанголуд мешавад. баъди ҳар як коркард ман ёра худам шушта тоза мекунам. ба дору чиқали дору қати мезанед? доруҳои ҳастанд ки бар муқобили ҳамин касалоанд. ҷои дорухӯрушида хичон мегӯянд чӣ намуд. ин ҳозир кадомаша тарафи дарун дуромадагиҳоша гирифтедед? дарун дуромадагиша мегирем ки дарунда ҳамин анор ҷангал нашавад. ҳаво хира ҳаво дроя сиркулятсия мегӯянд ба забони русӣ. ҳаво дроя ҳамин анор нағз инкишоф меоварад. навдаи зиёдӣ қуввата мегира баданша ғавс мекуна баландш мекуна. мо ҳамин боло ҳам ҳосил гирифта метонем. барои ҳамн бояд анорра ҳамин хел коркард кунӣ. ман ҳар вақт дуромада ёра худам коркард мекунем. кулфинаи марҳамат кан ягонта чинда дисетир кардӣ? як сурхакшаге она бисмиллоҳи раҳмони раҳим кани тия якчиша хӯрим. ина устод марҳамат. ё ягон доруи заҳролуд задагӣ нестанд. бисмиллоҳи раҳмони неки ба ҳар ҳол шушта хӯрем бо нағз устод. шумо ака одат кардагин дар гармхонаҳо беҳтарин ҳолати кор ҳамин. ин симоиҷа овезон устод мо иҷа помидор мекоридем. помидорҳои навъҳои олӣ заминда як намуд маҳсулот кори ҳар сол иваз кан дар кор помидорро мебастем. навъҳои гулобӣ пинк парадайз мегӯянд. бисёр навъи зурай ай ӯзбекистон шаҳри тошкент бародароан ҳамкороан ҳамкорӣ мекунем. ҳозир дар гармхонаи дига ҳамура мо шинондем. айни нашъунамошай ай гул биромада бо гул када. рафта як тамошо кунем чи? мерем. марҳамат. ҳамдиёнони азиз мана ин буд як навор аз гармхонае ки дарунаш асоси асос анор шинондагию лимон шинондагӣ. худо хоҳад баъд аз 1 сол 2 сол агар соҳу саломат бошем инора насиб бошад ба шумо бо нишон медиҳем.